дуруди бепоён кадбонҳои азиз, подписчикои мо, имрӯз барои шумо кулчаи тоҷикӣ бо мазза пухтем. тарзи пухтани ин кулчаро то охир тамошо кунед. хеле осон, хеле дастрас ва бомазза аст. умуман хӯрокҳои тоҷикӣ ба гумони ман аз ҳама хушмаззатарин дар дунё мебошад. чӣ гуфтед? инак кулчаи тоҷикиро дар олмон мепазем. бо мо бошед. барои пухтани кулча пеш аз ҳама барои мо шир, дрожжи, ман дрожжи тар доштам ва каме равған лозим аст, намак. барои хуштаъм шудани кулчаи худ шумо метавонед ки ба он каме шакар ё наботро об карда илова намоед, ки ҳам тезтар дам мешавад, яъне аз ҳисоби дрожжи, ҳам бисёр ҳам хушмазза ва безарар аст. ба шир сараввал дрожжро меандозем. сипас равғанро низ илова мекунем, баъдтар намакро ва хуб лат мезанем. каме оби ҷӯш ҳам лозим мешавад. як коса бар ин оби ҷӯшро ба шир андохта хуб ҳал мекунем. акнун навбати орд. чун ман ин хамирро дар дастгоҳи махсуси хамирпазӣ тайёр мекунам, хонагӣ дорам, ба ҳамин хотир протсесси онро ба шумо нишон намедем, ҳама хел бо таври тоҷикӣ мефаҳмонем, то ки шумо худатон дар хона хамир шуред. каме орд меандозем вобаста ба меҳмон ё хонаводаатон. мо имрӯз меҳмон дорем. 2 қути орди сафедро ҳамроҳ мекунем. метавонед ки каме орди сиёҳ ҳамроҳ кунед. хамирро мондем. баъд аз ним соат аллакай расид хамири мо. акнун протсесси хамирро ба шакли кулча тунук карда мегузорем, то ки хуб дам хӯрад. ба шакли кулча тунук мекунем то дам хӯрад. агар 20 дақиқа истад бисёр ҳам хушхӯр мешавад. давраи пешам хе тунук мекардем, давраи мактабхонӣ. бар рӯяш метавонед ки тухм, шакарро об карда молед. ҳар кас бо яъне ки чӣ тавре ки мехоҳад ороиш медиҳад. бо кунҷити сафеду сиёҳ, чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст. инак кулчаи мо пухт, хеле хуштам, бо мазза ва умумӣ карда гӯем тоҷикона. чун ин кулчаҳоро занҳои тоҷик, кадбонҳои тоҷик дар Германия бисёр мепазанд барои худ, барои меҳмонҳо. бо мо бошед дӯстони азиз. آچه دروازه رو وا کن که رسیدم به در